ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сумунаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаш мо мекунем. мошинҳо аз 5000 сомон сар мешаванд ки пешкаш мо мегардад. видеои навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеои навори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама доред, метавонед ки дар номарои имо ё ки дар ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имотон падилиса кунед. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунам, то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошино бо хабар шаванд. рафтем. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон. лада приора ҳастад. соли бароишаш 2007 сол аст. судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад ки 4та баллони қариб ки нав аста, 1 сола ҳуҷҷат дорад, хадавой дорад, свети раднои сафед аста. дигар маълумоти праша бо ватсап мефаҳмонам гуфтагиай. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи норак фурӯхта мешавад бо нархи 29000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадом метавонед агар харидор бошед, дар ҳамин рақамҳошон ки занг занед ё ки дар имо ватсапшон нависем. 24 соат кор мекунад. марҳамат, дигар маълумотша гирем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ мо дӯстон Mercedes Benz C класс ки соли бароишаш 1995 сол аст. судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем моториш 2 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. клим контрол ай дӯстон, кондитсионер дорад, кор мекунад. обогрев сидения, задни камера дорад, видеокамера ҳам дорад. тонировкаш то моҳи апрел ай дӯстон, ҳуҷҷат ҳам дорад. дискои рамашкаи раднои хурчай ва калиди рибка дорад. 4 дар электропакет ай дӯстон. сайстани мошин беҳтарин ай ки 4та баллоншам нав ай. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 53000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. свети раднои хурчай серебриста. кадом метавонед агар харидор бошед, рақамҳошон ҳаста, метавонед дигар маълумоти праша гиред. марҳамат. сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ навбатии мо дӯстон ВАЗ 2106 ки бардорем ки хоҳиш карда буданд. соли бароишаш 1998 сол аст. судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубӣ техника. 4та диска дорад, 4та баллони миёна дорад, хадавойшам миёна дӯстон. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, яъне ки Шуробода қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадом метавонед агар дӯстон харидор бошед, рақамҳошон дар поёни видео метавонед маълумоти 100% айхчон гиред. марҳамат. чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон ҳастад. Opel Zafira ҳастад. соли бароишаш 1999 сол ай ки судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем моториш 8 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. рулуш гидравлика бардорни азиз, кондитсионер дорад, кор мекунад. дари пешаш электропакетай, техпаспортам дорад, яъне ки ҳуҷҷатош то охири сол ай. 4та баллони 70% дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 37000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. раднои краскаи хурчай синия дӯстон, агар кадометон харидор бошед, рақамҳошон дар поёни видео метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гиред. лайкотон намонед, дареғ надоред, лайкотон намонед, видеонавори моро падилиса кунед. чӣ мошине ки дар кора нависед, мо мемонем. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон. ВАЗ 2107 ҳастад. соли бароишаш 2001 сол аст. судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4та диска, 4та баллон миёна, хадавой ҳастад. мошин 100% мега соҳибшон. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5 фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. нави баргишам дӯстон, нави сирхшам фурӯхта мешавад бо нархи 7500 сомон, яъне ки ҳардаш фурӯша иш 15000 ва иш нав сирфу парагинаш 7500 сомон бо савдо мекунем. мега ҳардаш ая одамай. агар кадом метавонед харидор бошед, ина рақамҳошон дар поёни видео метавонед ки дигар маълумоти 100% айхчон гиред. арзон карда метиҳанд. марҳамат.
шашум мошини фурӯшӣ. Шашум мошини фурӯшӣ дӯстони азиз як тадига аст Lada Priora аст. Соли бароишаш 2012 сол аст. Судишуриш бензини холия. Абё мотораш як 6 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. Мошин ҳуҷҷатош то охири ҳамин сол аст. 4 та баллони нав дорад. Мошина сасяниш созай. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. Кадомтон агар харидор бошад рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гиред. Дӯстон, агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама доред, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед. Суратоша мо дар видеои оянда реклама мемонем. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз мошини мусофиркаш аст. Hyundai Starex соли бароишаш 2001 сол аст. Шӯриш дизелай, абё мотораш 2 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин мега соҳибшон. Мошин 4 та баллони нав дорад. Аккумулятори нав задагӣ аст. Хадавоиш 100% кардагӣ. Коробкашам созай. 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Задагӣ кафидагӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. Ва вариантҳои алиши ҳам аст бо сидан кати ё ки ягон хачибек бошад солошон фақат 96-97 боша уфтага алиш мекунем. Рақамошон дар поёни видео кадомтон намихи варианту доред метавонем ки дига маълумотша гирем. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ мо бардон азиз Mercedes-Benz C-класс CHK аст. Соли бароишаш 1995 сол аст. Судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. Абё мотораш 8 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Дӯстон, мотор коробка 100%, кузов тоза умуман пӯшидагӣ надорад. Кожини салон кондитсионер дорад, кор мекунад. Танировка то моҳи декабр ҳуҷҷат ҳам дорад. Газаш еврачура. Дӯстон, мошина срочно фурӯхта мешавад мега сум дар курай. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. рақамошон дар поёни видео метавонед ки муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гирем. Бардорон, аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин видеонавори моро пауза карда дар имотон силкаша падилиса кунед. хеле кори хуб мешид. раҳмат барои дастгириятон. мегзарем ба эълони навбатӣ. наҳум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз. Chevrolet Lacetti аст. соли бароишаш 2005 сол ки светаш ҳамихе радной сафед аст. Судишвориш бензини холияи мошин газ задагӣ нест. Газ надорад. Абё мотораш 6 литр коробкаш механикае. мошина 100% 4 та баллонаш навад. дӯстони азиз хадавое ҳам дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки нархи ахирша мега дига савдо намешавад. хай кадомтон агар дилша ёфтатони арзон када тонед метавонед ки мошина арзон када харед. рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти бештарша гирем. дӯстон, мо навора давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ дӯстон як тадига аст Mercedes-Benz C-класс ки соли бароишаш 1995 сол аст. Судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Абё мотораш 8 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та диска дорад. 4 та баллони 60% дорад. дӯстон, мошин соза мега 100% ҳай карда мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа дар Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 36000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадомтон агар харидор бошед ягон вариант доред рақамошон дар поёни видео метавонед дига маълумоти 100% гирем. 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошин дӯстон Toyota Mark II аст. соли бароишаш 1997 сол аст. Судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. абё мотораш 2.5 литр коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мега соҳибшон. дига маълумоти пураша ҳамаша бо телефон мефаҳмонед гуфтагӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мастчоҳ фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад ва вариантҳои алиши ҳам ҳастанд. кадомтон ки мехарем ки алиш кардани бошед рақамошон занг занед дига маълумоти 100% гирем. дӯстон, лайкотонам монед, дариқ надорем. чӣ мошине ки дар курай нависен мемонем. 12 мошини фурӯшӣ.
сечкаи фурӯшии дӯстон соли бароишаш 1994 сола сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. Абиё мотораш 2 литраи коробкаш автоматай мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад мега соҳибшон. Мошин 100% 4 та диска дорад, 4 та баллони 80% ҳастай хадавой дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодон фурӯхта мешавад бо нархи 29500 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар харидани мошин рақамошон дар поини видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гирем. дӯстони азиз, шумо метавонед ки ҳамхали мошини фурӯшиётона дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед ё ки хона квартира чизе ки набошад реклама мемонед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯшии мо дӯстон ВАЗ 21099 ҳастай маладиёжнай соли бароишаш 1998 солаи сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш 1.5 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мега соҳибшон раднои краскаш 4 та баллони миёна 4 та дискаи раднои худшай. мошин бе ягон камбуда бе ягон расхода мега фақат мегири ҳай мекунӣ хай дигар маълумот шахтон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 6800 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз метавонед дигар маълумот чакиред ва вариантҳои алишӣ ҳам ҳастае ки метавонед пешниҳод кунед. ин буд 13 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.